Ассалом дӯстони азиз, созаи нағзаи саломатии хубай боз ҳам мағозаи либосҳои занона 4 та 7 омадагем. Марамад беҳад либосакҳои хушрӯ вардагианд, ҳам падрастковӣ, супер падрастковӣ, ҳам либосҳои навинкаи занона. Нархҳошон мисли ҳар вақта беҳтаринай. Марамад бозори Корвон, тарафи Тилобозор, баъд аз дарвозаҳо чӣ хеле диден аз берун ман навор гирифтам, ба осонӣ нуқтаи савдоро шумо пайдо мекунед. Мағозаи рақами 11. Нигоҳ кунед, киртоора, навинкора бинед духтаро, ҳамаш бори навай. Марҳамат биёен, айпеш тамошо кунед. Касе ки бо имконияти омадан надора, рақамашон ҳаст дар рӯи экран. муроҷиат кунед, доставкатонам мекунанд. бинед чӣ киртои хушрӯ, ҳамаш моделҳои навай духтаро. Марамад нигоҳ кунед, киртапӯча омадагай, киртои фасон омадагай, двойка омадагай, большемерка кирто омадагай. хулас беҳтарини беҳтаринҳо дар мағозаи 4 та 7 шумора интизорай. Ману духтарако биёен айпеш пӯшида бинен. Касоне ки оптовӣ мегиранд, ин нархҳо бо арзон мешавад. Оптовиам доранд. Тамошо бино, нигоҳ кунед, материалошон ҳар хелай. Бинед аҷоиботай материалошон. Ва духтаро нигоҳ кунед, ҳамқа киртои фасон омадаи магазини 4 та 7. Бинед чанд та расветка дора. Аҷоибот хушрӯ бо сангчиёша. бинед чӣ хушрӯай. Мана модели навинка. Нархҳошон 200 сомон донада. Касоне ки оптовӣ мегиранд, боз ҳам арзонтар меша. Инаи моделҳоям омадай. Аз ҳар якташ чандтаи расветка дора. духтаро бовар мекунед, ҳамқа хушрӯан айпеш ина 200 сомон. Инчунин анаи намуд лакоста омада, материалошон лакоста. Иёра мисол баҳорда ба ҳазур мепӯшен, то тобистона мепӯшен. ҳамқа хушрӯайра бинед, микровилвет ҳам меган. ина аз наздик ма шумода материалша нишон дидим. чанд та расветкаи фасон омадагай. нархҳошон духтарако 200 сомон донада, 200 сомон. оптовиш боз ҳам арзонтар меша. расветкоша бинед чӣ хушрӯай. иша 18 фасон, иша 18 фасон. марамад каседа дар корай, ҳатман духтаро биёен. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, поёни бозори Корвон ай духтаро, поён аз дарвозаҳо магазини 4 та 7. сари раҳдай ба ҳазур меёбед. 11 магазин рақами 11. марамад биёен духтаро. инаи болобудагиё чандан гилчамайдо? Хушрӯа баёям. ино 150 сомон. ин материалш ҳозир бинем духтаро. хушрӯ майчиняй материалаш фасоне будай ки гили ипекай ку духтаро. диден чӣ хушрӯ. нархҳошон 150 сомон. ин тараф навинкои фасон ҳамаш 200 сомони. успет кунен биёен духтаро. инаи ҳермисо чандай? 130. ва ира бинен духтаро чӣ хушрӯай. ваяй королевский мраморай материалаш 130 сомон. авна модел чансмай пушам хушрӯ будай. 150 150 сомон. аз наздик у моделама шумода нишон метиҳам. ина мияма 150 сомонай. мана 150 сомонам расветкои фасон дора духтаро. бинависен, доставкатон мекунанд. инаи глои ипек чанд боша? 400. ипек оригинала. ё ипек будиянд духтаро. ина ипекои фасон 450 сомон. ҳатман биёен духтаро. иқа куртачаҳои хушрӯтон овардиянд духтарако. марҳамат дар магазини 4 та 7. бори нав даромад. аз ҳами тигр чанд намудуш омадаем. хушрӯи ҳастанд ки нархоша бо намеген. 180 сомон. нархаш беҳтарин. инаи моделҳоям ҳастай. диден ино ҳамаш пашифи туркияй. унамо ҳастай ку 1000 сума, 800 1000 сума. ҳамонора пашифша бировардагиянд. нархшон 180 сомон. ира бинен инаи моделҳошам аст. бо аз ҳар якташ чандтаи расветка дора. марамад биёен айпеш бо бинен духтаро. агар омада натонен, доставка доранд. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, поёни дарвозаҳо дай магазини 4 та 7. сари раҳ дай духтаро, ба осонӣ меёбен. марамад магазин рақами 11 мешава. инчунин ҳаст. ана ино боша материалошон ваяя лакоста. микровилвет ҳам меган. лакоста ҳам хушрӯай ки материалаш 200 сомонӣ. касе ки оптом мегира, ино бо ҳамаш арзон мешаванд духтаро. боварӣ дорам ки аз наздик омаден, боз ҳам маъқултартон мешава. доставка ҳаст. ина касе омада наметона, марамад рақамашон ҳаст дар рӯи экран. муроҷиат кунед, дар авакак доставкатон мекунанд. ҳамқа киртои хушрӯ омадаи духтаро нигоҳ кунед. ино ҳамаш глои итальянка. ине ки ваяш материалаш маечняй. хушрӯи маечни оригинал. марамад чанд та гил дора, чанд та расветка дора. дар магазини 4 та 7 духтаро. бозори Корвон да акса рафтестай. 200 сомонишон кардагиянд. ина успет кунед духтаро. ҳамаи размеро ҳаст. бори навинкаяй.
ҳамаи размерора дорана. Марамат биёед бозори Корвон тарафи Тило бозор поёни 12 дарвоза мешавад. Аз дарвозаҳо берун сари раҳ даянд. 11 магазини 4 та 7 плакатшон задагай ба осонӣ пайдошон мекунем. Глоша бинен охи чихе хушрӯвай духтаро бовар кунен иша 18 хушрӯвай иша 18 хушрӯ надиден чихе глакои фасон доранд. Мана ҳамаи барои шумо 200 сомон духчам необычни хушрӯвай хича моделш аҷоиботай духтаро марамат муроҷиат кунен. Амиқа куртои фасон омадай духтарако нигоҳ кунен магазини 4 та 7 бори нав омадай марҳамат беҳтарин модело диден чихе хушрӯ пашифои дубайай ҳамаш пашифи дубайай материалошон микровилвет духтаро ваям меган лакостаям меган марамат ина биёен ай пеш бинен маҳқултон мешава шушта мепушани ҳичи намешава ира бинен охи чихе глош хушрӯвай иша 18 фасона иша 18 фасон 200 сомон духтарако дер накунен сезони ҳамино омадагиай марамат метавонен интихоб кунен дар ва как доставкатон мекунанд доставка доран ина кадомеша мегирен размеро ҳамаш ҳастай 200 сомони успет кунен духтаро биёен магазини 4 та 7 ира бинен охи аз ҳар якташ бо ҳар хел расветкои хушрӯве дора ки мана бинен сангчош ҳамаш сваровски бозори Корвон тарафи Тило бозор поёни 12 дарвоза дай аз дарвоза берун тамошо бино 4 та 7 магазин рақами 11 меша сари раҳ дая ира бинен чихе хушрӯвай цветош фасон расветкош ҳамаш необычни бовар кунен я намуд хушрӯвай ки санго сангчои оригинал ҳамаш инавози аз наздик нишон метиҳам бинен да мана сангчоша диден чихе хушрӯвай мана материалшам бинен чихе фасонакай хулоса беҳтаринан бовар кунен мана доставкаям доран агар имконияти омадан надошта бошен духтаро марамат муроҷиат кунен рақамашон дар рӯи экран ҳаст дар ва как шумода доставка мекунанд инчунин дӯстони азиз анай хел ваё ҳастай ангоркои двойка курта поча инoro аксия сар додагиян 130 сомона маичниян духтаро гулди ангорка курта поча нархошон 130 сомон дидена чихе гулои хушрӯ дора мана ино чанд сомон ана ино 150 сомон диден чихе куртои хушрӯ омадай духтарако ҳатман маичнияи ҳамаш ҳатман куртагир бошен магазини 4 та 7 биёен духтаро касоне ки бо барои вай мегиранд барои савдо мегиранд айни замон ма ҳозир нархи донаша ҳамаша гуфтаистам обтобиш боз ҳам арзонтарай тамошо бино марамат омада ай пеш тамошо карда харидорӣ кунен хушрӯгии куртора бинен духтарако чихе фасонан марҳамат дар магазини 4 та 7 новинкои фасон омадай ино супер подростковиян бовар кунен размеро ҳамаш аст ҳамқа хушрӯян ира бинен иша 18 хушрӯ иша 18 хушрӯ акса рафтестай барои шумо 130 сомон кардагиян диден духтаро королевский мраморай материалаш баъд сангчоша бинен чихе фасонакан мана супер подросткови размер марамат стандартчам ҳастай ина каседа дар корай духтаро ҳатман магазини 4 та 7 биёен ина қисми болора бинен интихоб чихе зиёдай 130 сомон курта почаи духтагӣ тайёри сангчадор марамат бозори Корвон тарафи Тило бозор баъд аз дарвозаҳо тамошо бино 4 та 7 магазин сари раҳ дая тамошо бино магазин рақами 11 магазин рақами 11 рақамашона мемонам хулас дар рӯи экран нависен бо ҳамроҳи худшон ҳам суҳбат шавен доставка доранд марамат бо метавонен ки аз худшон маълумоти бештара пайдо кунен ира бинен духтаракои қадвойкачои фасон омадай магазини 4 та 7 100 сомон бовар мекунедам қохушрӯчаян ки 100 сомон размерошон аз синфи 1 то синфи 7 мешава марамат инаи цветчам ҳастай мана 100 сомони духтаро марамат барои духтаракотон метонен харидорӣ кунен омадан натонен доставкатон мекунанд нархи дона 600 сомон бо касе ки оптовӣ мегира боз арзон мешава тамошо бино инчунин анамин хел ва яко ҳаст куртапочо бинен чихе хушрӯ материалшонам қафасонай лакоста инам хе микровилвет ино размеро ҳамаш ҳастай материалш аҷоибот будай духтаро ира бинен платишка бо брукшкати нархои ино бошад 130 сомона 130 сомон размерошон чихелай а 1 то 7 аз синфи 1 то аз синфи 1 то синфи 8 размер аст бинен ва иша бинен охи духтаро ба қариби и дай нера бинен чихе фасонакай
мана хоҳем брукшкать мепӯша хоҳен бе брук мепӯша хушрӯвай мана платюшкаи фасонак 130 сомон донада оптовӣ бо арзон мешава ҳатман магазини 4-7 биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор поёни дарвозаҳо дай духтаро сари раҳда магазини 4-7 рақами 11 инчунин духтарако нигоҳ кунед двойка качои фасондоран инора аксия кардагиан чанди 170 сомон диден аксияштага 170 сомон қисми болошам бинен дигар намудушам ҳастай хушругии киртачора бинен духтарако марҳамат бори нав омадай дар магазини 4-7 и пушти куртаям хе сангчадор пушти куртаяй нархшон 180 сомон ҳозир пешакшам нишон метиҳанд марҳамат бинен духтаро ина 180 сомон ина пешакошон анам хелиай материалошон лакостай микровилветам меганам хушрай озма дига цветошам нишонтон метиҳам ина материалша бинен хелиай дига цветошам нишон метиҳам боварӣ дору маҳқултон мешава 180 сомони расветкошам беҳтарин расветкояй марҳамат касе имконияти омадан надора нависен доставкатон мекунанд рақамошон ҳаст дар экран бозори Корвон тарафи Тилобозор поёни дарвозаи 12 мешава нигоҳ кунед магазини 4-7 рақамошон ҳаст дар экран суроғара наёфтен ё ки доставка мехоҳен марҳамат нависен бо шумода пурра мефаҳмонанд ина духтарако куртои балшимер кам мепурсиден марҳамат размерошон айчлаш то 60 ҳаста беҳад хушрӯванд маечнияи материалаш нархаш 150 сомон марҳамат духтарако ина касседа дар корай 150 сомони бои расветкоша бинен чӣ хел хушрӯвай ина доставка доранд касоне ки имконияти омадан надоранд бинависен дар авакак шумода доставка мекунанд цветчам бинен чӣ хел хушрӯвай бозори Корвон тарафи Тилобозор поёни 12 дарвоза мешавад духтаро магазини 4-7 сари раҳдаяй рақами магазин 11 рақамашон ҳаст дар экран марҳамат агар омада натонед нависеншона дар равакак доставкатон мекунанд ишам ҳамин нархай ира бинен стилои туркӣ материал маечни и остинакоша бобинен чихел хушрӯвай нархшон 150 сомон духтарако беҳтарин нархҳо кати пешниҳод кардестиян успед кунен марҳамат нависен дарав доставкатон кунанд мана